эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон бо судури як фармон ғайбулло Авзалов раиси Хатлон бузургтарин вилояти кишварро ба сабаби расидан ба синни нафақа аз мақомаш сабукдӯш кард. ғайбулло Авзалов тақрибан 7 сол раиси вилояти Хатлон буд ва яке аз намояндагони содиқ ба раиси ҷумҳур ба шумор мерафт. эмомалӣ раҳмон ба ҷои ғайбулло Авзалов раиси ноҳияи Турсунзодаро иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти Хатлон таъин кард. баъзе аз раисони ноҳияҳои ин вилоят низ аз мақомҳояшон сабукдӯш ва ё дубора таъин шуданд. раиси ҷумҳури тоҷикистон аз ин пештар раисони вилоятҳои суғду бадахшонро низ дигар кард. додгоҳи шаҳри Душанбе ҳукми зиндони Асадулло Иброҳимов маъруф ба муллои ҷодугарро бетағйир гузошт, ки ӯ дар азияту озори ҷинсии як зан гунаҳкор дониста шудааст. аммо вакили дифоаш мегӯяд ҳарчанд собит кард, ки амали зане ки худро ҷабр дида миномад тарҳрезӣ шуда буд, вале додгоҳ инро ба инобат нагирифт. дар вақти мурофиат судӣ ҳама суханое ки чихел ки мо пурра бо пурраки тасдиқ кунонидем, фаҳмодем, даже ҳаракатҳои санҷишӣ гузарондем. дар мурофиати суд даже қоил шуд ки ҳамин ҳолатҳо аз тарафи нисбати зеримои мо гуфта шудааст, лекин аз кадом фикр бебаррасӣ монданашро ино фақат тану худованд медонад. Асадулло Иброҳимовро додгоҳи ноҳияи Сино моҳи гузашта бо гуноҳи қалобӣ ва дастдарозӣ ба Зулола Раҳимова, як сокини ноҳияи Рӯдакӣ, ба 7 соли зиндон маҳкум кард. навори видеои ин рӯҳонӣ ки зимни қироати сурае ба андоми зан даст мезад, ҳаёҳӯеро дар матбуоти Тоҷикистон барпо кард. дар шаҳри Душанбе дар як ҳамоиши байналмилалӣ сифати хидматрасонии давлатӣ дар Тоҷикистонро баррасӣ карданд, ки ба гуфтаи мутахассисон бисёр бад аст. иҷрои зуду осони талабҳои корафтодагон дар муассисаҳои давлатӣ расмиёти кам аз муҳимтарин бахши хидматрасонии давлатӣ аст, вале дар нишаст гуфта шуд, ки дар Тоҷикистон вазъ чунин нест. мушкилотҳо дар соҳаи хизматрасонии давлатӣ мавҷуд ҳастанд. саркардааст пулакӣ будани он, саркардааст хеле мураккаб будани он, барои як ҳуҷҷат пешниҳод кардани як ҳуҷҷат дар кор мешавад, ки боз шумо чандин ҳуҷҷатҳои дигарро пешниҳод. дар нишаст ҳамчунин гуфтанд, истифода аз фановариҳои нав ба мисли муроҷиат аз тариқи интернет ба ниҳодҳои расмӣ метавонад дардисари корафтодагон ва кори худи ниҳодҳои давлатиро ҳам камтар кунад. дар шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон қаҳвахонаи наве боз карданд, ки аз қаҳвахонаҳои дигари шаҳр тафовути зиёд дорад. қаҳвахонаи ҳунарӣ бо номи Мадлен бо дасти наққошони тоҷик ороиш ёфтааст ва ба гуфтаи муассисонаш мизоҷони аслияш зиёён ва дӯстдорони ҳунару фарҳанг аст. соҳибони қаҳвахона мегӯянд, дар қаҳвахонаи Мадлен ба мизоҷон 15 навъи қаҳва ва ғизову шириниҳои фаронсавӣ пешкаш мекунанд ва умедворанд ин қаҳвахона ба як маҳалли дӯстдоштаи сокинону меҳмонони Душанбе табдил шавад. ахбори аз ин ҳам бештар бо аксу видео ва гузоришот дар торнамои радиозодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисли Facebook, Twitter, YouTube ва Google+ ва ҳам замимаи махсуси радиозодӣ барои телефонҳои ҳушманд.